зоиршоҳ қодиров корманди 35-солаи академияи давлатии идоракунии назди президенти тоҷикистон ки охири ҳафтаи гузашта бо захмҳои шадиди корд дар бемористон бистарӣ карда шуд, мегӯяд ҳоло вазъи саломатияш беҳтар аст. ин ҳодиса замоне иттифоқ уфтод ки ӯ дар истироҳатгоҳе дар ноҳияи варзоб таҳти карантин қарор дошт. мақомот ба наздикони зоиршоҳ қодиров гуфтаанд, гӯё ӯ ба бадани худ чанд дафъа корд зада аз ошёнаи севум сарозер шудааст. хабарнигори радиои озодӣ бо зоиршоҳ рӯзи 2 апрел дар бемористони қарияи боло суҳбати кӯтоҳе кард ва дар ин бора назари ӯро ҳам пурсид. қодиров ба радиои озодӣ гуфт, сӯзанро як бор дар даст гузор, чӣ хел мешавад? мантиқан фикр кунем ки чӣ хел бо корд худро мезанӣ. вай аз ин бештар тафсилот надод ва гуфт баъди пурра сиҳат шуданаш дар ин бора суҳбат мекунад. пизишкон гуфтанд баъди беҳтар шудани саломатии зоиршоҳ қодиров ӯро аз шуъбаи эҳёгарӣ ба шуъбаи осеби омехта ва ҷарроҳии фаврӣ оварданд. давлатёр давлатов, пизишки зоиршоҳ қодиров, рӯзи 2 апрел ба радиои озодӣ гуфт, як зарби корд дар қафаси сина, 3 зарби корд дар шикам ва як захми дигар дар пешонии ӯ буда, аз пушти сараш низ ҷароҳат бардоштааст. қодир қодиров, падари зоиршоҳ қодиров, рӯзи 28 март дар бемористони қарияи боло ба радиои озодӣ гуфта буд, ба фарзияе ки ӯ худро корд задааст бовар надорад ва аз мақомот мехоҳад ҳодисаро мунсифона таҳқиқ карда гунаҳгоронро ҷазо диҳанд. раёсат ва ҳайати кормандони академияи идоракунии давлатии назди президент дар оғози ин ҳафта бо фиристодани номае ба радиои озодӣ гуфтанд, ҳодисаи мазкур аз ҷониби сохторҳои дахлдори давлатӣ пурра зери назорат қарор дорад. мақомоти вазорати корҳои дохилии тоҷикистон бо гузашти тақрибан як ҳафта аз ин ҳодиса дар ин бора расман маълумот надодаанд. рӯзи 2 апрел як масъули ин ниҳод ки нахост номаш бурда шавад гуфт, оид ба ин ҳодиса таҳқиқ оғоз шудааст ва то анҷоми тафтиш чизе гуфта наметавонад. зоиршоҳ қодиров, сардори шуъбаи илм ва инноватсияи академияи давлатии идоракунии назди президенти тоҷикистонро баъди он ки яке аз ҳамкоронаш аз сафари хидматӣ аз олмон баргаштаву зуком шудааст, ба карантини 14-рӯза фиристоданд. мақомоти тоҷикистон мегӯянд, то ин дам ягон мавриди гирифторӣ ба бемории ҳамагири COVID-19 дар ин кишвар сабт нашудааст, аммо беш аз 6000 нафаре ки аз хориҷ баргаштаанд ба карантин фаро гирифта шуданд.